ассалому алайкум бародарои азиз, сӯзин хубен, ҳама каса як бор дига хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Мисли ҳар вақта дар навори имрӯза дорем 11 мошини фурӯшӣ ба 10 хона. навора то бида тамошо кунем бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунем. ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириҳо, барои лайкҳо ки дар ҳар як навора моро дастгирӣ мекунед. зинда ва сарбаланд бошед дӯстон, миннат дорем. ва мо боша гапи зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯзаи мо бошад 1000 рубл 155 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Nexia соли барориш 1999 дар кузуфи седан. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мегӯяд, задагӣ пусидагӣ надорад. ягон дардаш нестай, фақат мошина мешини ҳай мекунӣ, срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар ноҳияи қабодиён бародаро ва нархша боша гуфтеса и бародар 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 96000 рубл. харидори aniq боша гуфтем марҳамат занг занед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти иловагира ай худи бародар дарёфт кунед. нархи хубаш кадай, мошин тоза, марҳамат занг занед, ай даст натен. дуюм мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузуфи хетчбек, ранг боша кабуд, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документ дорад, 4 моҳи дига кондитсионер кор мекунад, фақат мешини мошина ҳай мекунӣ, тамом гуфтай срочна фурӯхта мешавад. сум дар кора қарор дорад. мошини мо дар шаҳри ваҳдат бародаро ва нархша боша гуфтеса и бародар 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 205000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай муомила дора. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран да занг занед ва маълумоти бештара ай худи бародар дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо ҳаст Mercedes-Benz E-Class соли барориш 1991 кузуфи седан, мотор 1.8 ранг боша сабз, сӯзишворӣ боша, газ, бензин, коробка механика. балоно гуфтай 60%, хадавои 90%, бампери пеш гуфтай надора, ҳамиқа камбудӣ дора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Левакан ва нархша боша гуфтесаи бародар 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 96000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан шумо метавонем ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай худи бародар дарёфт кунед. лайкҳои бобогира бародаро фаромӯш намекунем мисли ҳар вақта ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯшии мо ҳаст VAZ 2107 соли барориш 2003 сол дар кузуфи седан, ранг боша сабз, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтаринай, газ, бензин кор мекунад. мотор 03 карбюратора, 1 сола ҳуҷҷат дора, 4 балони нав дора, акклиматораш зубера гуфтай срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар ноҳияи шаҳри Туз ва нархша боша гуфтеса и бародар 11000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 70000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран да занг занед ва маълумоти бештара ай худи бародар дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1996 кузуфи хетчбек, ранг боша сербристи, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 1 моҳа ҳуҷҷат дора, хадавои балоно 100% срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар ноҳияи Вусай ва нархша боша гуфтесаи бародар 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 225000 рубл. харидори конкретна боша гуфтай арзон мекунем. марҳамат шумо бародаро, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара ай худи бародар дарёфт кунед. шашум эълони мо ҳаст бародаро замини фурӯшӣ. замини фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Эстигзар, дорои 6 сотиқ замин, заборш кадага, як кам аз қум санг дора, свет дора, роҳш асфалтай, документош 100%, срочна сум дар кора мефурӯшем гуфтай ва нархша боша гуфтеса и бародар 56000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 360000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо камтарак савдо мешавад, арзон мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. WhatsApp имо ҳастай ва маълумоти бештара худи соҳиби замин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Nexia соли барориш 1996 кузофи седан ранг боша бақлачан мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Nexi германския гуфтай документош 8 моҳи дига ҳастай кузофиш тоза пусидагӣ надорад мотор хадавои 100% срочнасум дар кора мефурӯшем. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Норак бародаро ва нақша боша гуфтеса и бародар 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 96000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешава. марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997 кузофи универсал ранг боша серебристӣ мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика мошин 100% документ дорад срочна фурӯхта мешавад сум дар кора. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бохтар ва нархша боша гуфтесаи бародар 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 173000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешава. марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. мегзарем ба эълони наҳум бародаро. як хонаи фурӯшӣ дорем. хонаи фурӯшӣ дорои 4 дархона, як калидор, 2 подвал, 2 сотиқ замин қарор дорад дар наздики ЖД вокзал гуфтаи бародар срочна сум дар кора мефурӯшем. нархша боша гуфтесаи бародаро 350000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 2,252,000 рубл. чӣ хеле ки дар раст мебинед ҳолати хонара. марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. WhatsApp ҳастай ва маълумоти бештара хиди соҳиби хона дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии мо ҳаст BMW 5 Serie S соли барориш 1996 кузофи седан ранг боша сиёҳ авиё мотор боша DV3 сӯзишворӣ боша бензин коробка автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош то 15 январ ҳастай камбуди нестай срочна фурӯхта мешава. қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесаи бародар 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 212000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мекунем арзон мешава. марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Lanos соли барориш 1998 кузофи седан ранг боша сафед мотор 1.6 сӯзишворӣ боша гази бензинай коробкаш автомат мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. техас моторша нав кардагим срочна фурӯхта мешава. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Сипитамен ба нархша боша гуфтесаи бародар 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 102000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем. марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии мо ҳаст Mercedes-Benz E-Class соли барориш 2011 кузофи седан ранг боша сафед авиё мотор боша DVD сӯзишворӣ боша дизел коробка автомат мошин ягон камбуди надора ягон ҷоншзадагӣ нестай мошин камрасхода 6-7 литр мехӯра срочна фурӯхта мешава. қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесаи бародар 148000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 952000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Vectra A соли барориш 1995 кузофи седан ранг боша сабз мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош будшидага срочна мефурӯшем. қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтесаи бародар 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 180000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мешава. марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. ба бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навори моро то охира тамошо кардем. дӯстон зинда ва сарбаланд бошед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. бародарон моро дастгирӣ кунед ва то навори оянда худтонро эҳтиёт кунед дар ҳар куҷое бошед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр бародарон.